тоҷикистон 29-мин солгарди истиқлолияти давлатиаш ро таҷлил мекунад. дар гузаштаин айём ин сарзамини сулҳу ваҳдат ҷоддаҳои ҳамвору ноҳамворро пушти сар гузошта ба пайроҳаи рушди устувор қадам гузоштааст. доштани истиқлоли давлатӣ яъне дар даст доштани сарнавишти худ асту шурӯъ аз 9 сентябри соли 1991 давлат ва мардуми кишварамон дар дафтари сарнавишти худ бо рангҳои сурху сафеду сабз саҳифаҳои наверо дарҷ мекунанд. дар ин дафтар дар баробари дигар арсаҳо ҳамчунин саҳифаҳои варзишии пуррангу пурифтихор вуҷуд доранд. дар замони истиқлолият варзишгарони тоҷик соҳиби ҷоизаҳои олимпӣ аз ҷумла унвони қаҳрамони олимпӣ шуда, варзишгарони мо дар риштаҳои гуногун ба унвони қаҳрамони ҷаҳон низ даст ёфтанду парчами давлатии мо дар садри парчамҳо қарор гирифт ва суруди миллии тоҷикистон ба гӯши ҷаҳониён расонида шуд. худи варзишгарон дастовардҳои худро самараи истиқлол медонанд. сараввал ман мехоҳам аз номи тамоми варзишгарони кишвар ба мардуми тоҷикистон ба ин рӯзи муқаддас, рӯзи истиқлолияти давлатии тоҷикистон муборакбод мегӯям. барои ман ифтихор буд ки дар бозиҳои олимпӣ соли 2016 дар рио де жанейро парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон парафшон шуд ва суруди миллӣ садо дод. ям аз самараи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон. варзишгарони риштаҳои гуногун бо парчаму нишони тоҷикистон ки нишони истиқлолият ва давлатдории мустақил аст, дар мусобиқаҳои гуногуни сатҳи ҷаҳонӣ ва байналмилалӣ, мусобиқаҳои сатҳи қоравӣ ва минтақавӣ баромад намуда ба дастовардҳои баланд ноил шуданд. тибқи омори кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, агар дар 70 соли собиқи иттиҳоди шӯравӣ варзишгарони зодаи тоҷикистон 133 медали мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ва байналмилалиро касб карда бошанд, варзишгарони даврони истиқлол дар 29 сол тавонистанд бо шарофати истиқлолият 5000 медал касб намоянду дар 1500 бори он суруди миллии мо дар майдону толорҳои варзишӣ ва аз тариқи расонаҳои ҷаҳонӣ ба садо даромад. эҳсосоте ки мо дар рӯзҳои бозиҳои олимпӣ, чемпионати ҷаҳон, осиёгӣ мегӯем, бовар ки ин чизро соф эҳсосоти ягон варзишгар гуфта наметавонад. ба мисли ин истиқлолият аст. чӣ хеле ки ҳозир ман ба забон наметавонам гуфта чӣ хел ба ман истиқлолият фоидаи худашро додааст. но як чизро гуфта метавонам ки истиқлолият нишон дод ки ман духтари ман, зани ман, бонуи ман тавонист дар бозиҳои олимпӣ сазовори ҷоиза шавад, сазовори медал шавад. агар мо як сухан бародари якдаст бошем, ман бовар дорам ки ин истиқлолият барои мо бисёр чиз метиҳад. оянда дар пеш аст. солҳое буд ки ман толори варзиширо медидаму ба печаткаҳои дарунаш мӯи вай дошт бокс мекардам. имрӯз пешравиро бин ба чӣ чизо мо рӯ меоем. залҳои танҳо дорем. озодӣ аст. метавонанд занҳои мо озодона худашон бемардако битавонанд машқ карда. озодӣ, саломатии худашонро нигоҳ кунанд. дар даврони истиқлол қадамҳои устувор дар яке аз риштаҳои пуртарафдортарин яъне футбол низ бардошта шуда, президенти федератсияи футбол муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо мудирияти созанда арсаи футболро ба сатҳи нав баровард ва мавриди таваҷҷӯҳи созмонҳои qoravî ва ҷаҳонии футбол қарор гирифт. дар замони истиқлолият футболбозони мунтахаби то 19-солаҳо 5 бор дар чемпионати осиё ҳунарнамоӣ карда то даври чорякниҳоӣ роҳ ёфтанд. мунтахаби то 16-солаҳо бошад 4 бор дар чемпионати осиё иштирок карда 2 бор аз зинаҳои дуюм ва сеюм ба чемпионати ҷаҳон роҳ ёфтанд ки дастовардҳои қобили таваҷҷӯҳ мебошанд. дар ин муддат мунтахаби тоҷикистон соли 2006 ғолиби ҷоми даъвати конфедератсияи футболи осиё шуда, бошгоҳҳои мо 2 бор ба финали ҷоми конфедератсияи футболи осиё низ баромаданду дар мусобиқаҳои ҷоми президенти конфедератсияи футболи осиё ғолиб шуданд ки ҳамаи ин дастовардҳо меваҳои истиқлолият мебошанд. استقلالیت چیست؟ استقلالیت این برآمدی سرور تاجیکان جهان، اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان از منبر سازمان ملل متحد که در آنجا سرور تاجیکان جهان با زبان تاجیکی سخنرانی کردند. استقلالیت این صاحب وطنی است. استقلالیت این امکان معرفی وطن خود، سرزمین خود، ملت خود در عرصه جهانی. استقلالیت این وحدت ملی. استقلالیت آن دستاوردهایی که نه فقط در ساحه ورزش بلکه ما در تمام ساحه
ватани азизамон мебинем. Истиқлолият он аст ки мо дар ҳама ҷо дар ҳама соҳа дар тамоми сатҳ ватани азизи худро муаррифӣ карда метавонем. ва ман дар арафаи ҷашни бузург ки қарор дорем ба ҳамаи ҳамватанони азизи худ, хусусан варзишгарон, ҳамаи онҳое ки варзишро дӯст медоранд, ҳамаи тоҷикистониёни азизро бо ин дастоварди бузургтарини халқи тоҷик табрику таҳният менамам. ба ҳама хонободӣ, сарбаландӣ ва рӯзгори обод таманно дорам. тарзи ҳаёти солим омили асосии ташаккули ҷомеаи солим ва пешрафта буда дар маркази таваҷҷуҳи давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти сарварии пешвои миллат қарор дорад. сохтмони толору майдончаҳо, таъсисот ва маҷмӯъаҳои варзишӣ дар саросари кишвар унсури муҳим дар зерсохтори тандурустии иҷтимоӣ ва фарҳангӣ маҳсуб мешаванд ва нақши муҳим дар рушди ҷомеаи мустақил доранд. афзун бар ин таъсисот ва иншооти варзишӣ бо мақсади эҷоди шароити мусоид барои варзишгарони риштаҳои гуногун ва ноил шудан ба дастовардҳои навбанав сохта ба истифода дода шуд. дар 29 соли истиқлолият дар тоҷикистон беш аз 10 000 иншооти варзишӣ сохта ва ё таъмиру бозсозӣ шуданд. намунаи олии таваҷҷуҳи давлату ҳукумати тоҷикистони соҳиби ихтиёр ба варзиш ва саломатии ҷомеа кушода шудани қасри теннис ва маҷмӯъаи варзишии обии дар шаҳри душанбе мебошад ки бузургтарин маҷмӯъаи варзишии кишварамон маҳсуб мешавад. ин ҳама созандагӣ ва ободонӣ дар кишвар бешак самараи истиқлол мебошад. бинобар ин рӯзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон барои ҳар фарди ин сарзамин рӯзи муқаддас аст ва муассисаи давлатии телевизиони варзиш ҳам якояки сокинони кишварро ба ин рӯзи муқаддас табрик мегӯяд.